Opel Vectra, кузоваш бечка, солаш 96. Ин сотка будааст комплектатсияш. Дутта электро. Мотори Ecotec. Ин намуд аз берун. Аз дохили салон маълумот медиҳем. Ин чӣ хеле ки дида истодед. Коробкаш механик, ду электропакет, CD плеер, ин ду аэробак, пробегаш пробег ҳозир мефаҳмем. Пробегиша дида нашунос. 214 ҳазор километр пробега. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Балонашам дар ҳолати хуб. Мотор 1.6, Ecotec, сӯзишвории газ, бензин. Расходи газ 10 газ ба 90-95 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 24 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 909 43 43. Opel Astra G, солаш 2000. Ин балонаш дар ҳолати хуб. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир мебинем дохили салон то ҳадди имкон барои шумо маълумот медиҳем. Ин 4 электропакет, коробкаш механик, CD плеер, ин ду аэробак, пробегаш 403 ҳазор километр. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати салони мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвории газ, бензин, газаш Евро 4. Расходи газ 10 газ киди 90-95 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 38 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 831 31 97. Opel Zafira Elegance, солаш 2001. Ин намуди берунии мошин. Оинавош ҳамаи сиёҳ шиша мебошад. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салонро барои шумо маълумот медиҳем. Ин дохили салон ду электропакет, коробкаш автомат, CD плеер, ду аэробак, пробегаш 326 ҳазор километр. Ман ин ҳолати салони мошин, аболи сидениҳо ахир рӯйкаш киштамондагӣ. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвории газ, бензин, газаш Евро 4. Расходаш 10 газ ки 80-85 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Ман ин санҷиши техникиш ва иҷозати махсус барои сиёҳшиша то моҳи августи 2020. Нархи мошин 55 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 725 30 00. Zafira Ops, солаш 2001. Ман ин намуд аз берун, ин намуд аз қафои мошин. Барои шумо дохили салонро маълумот медиҳем. Ин дохили салон ду электропакет, коробкаш автомат, CD плеер, ду аэробак, пробегашам ҳозир мефаҳмем. Пробегаш 276 000 километр будааст. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяҳам дар ҳолати хуб. Ин ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ҳаво капоқчаам кушоидако. Мотор 1.8, сӯзишвори бензин, расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 52 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 701 06 41. Opel Astra G солаш 2006. Ин балонош дар ҳолати хуб, комплектатсияш элегант будааст. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин 4 электропакет, коробкаш механик, CD плеер, кондиционераш кор мекард, 2 аэробаг, пробегаш 204 000 километр. Ин ҳолати салони мошин ёдовар мешавем, мошин вагон намебошад, нав вагон фуровардагӣ. Ин ҳолатош бисёр дар ҳолати хуб. Ҳозир аз ин багажаш барои шумо маълумот медиҳем. Ин багажи мошин мебинем, инҷана якта запас кашай. Мошин сӯзишвориш бензин будааст. Мотор 1.6, Ecotec, сӯзишвори бензин. Расходаш 8 литр бензин ки сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Ҳолаташ бисёр хуб. Нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 965 10 01. Opel Astra G солаш 2002. Яъне балонош дар ҳолати хуб, комплектатсияш элегант. Ин дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик, климат контрол, автопилот, инҷа CD плеер, ин 2 аэробакҳои пеш. Пробегаш 250 000 километр. Ин ҳолати салони мошин бисёр хуб. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин багажаш чӣ хеле ки дида истодед, ин якта балон запаскаш. Мотор 1.6, инжектор, сӯзишвори бензин. Расходаш 8 литр бензин ки 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодем ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 50 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 990 10 45. Opel Zafira солаш 2006. Мошин вагонни. Ин балонош дар ҳолати хуб. Сахт не? Бале. Opel Astra солаш 2007. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати балони мошин. Ин намуди берунаш, ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир мебинем дохили салона. 2 электропакет, коробкаш механик, CD плеер, климат контрол, борт компютер. Мультирул, пробегаш 137 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ҳолаташ бисёр хуб. Мошин вагон мебошад. Багажаш, яъне шторки болош. Мебинӣ? Якта баллони запаскишам ҳаст. Мотор 1.6, Ecotec, сӯзишвори бензин. Расходаш 8 литр ва 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дидед созед? Ҳолати мотори мошин. Умуман мошин вагон намебошад. Нархи мошин 62 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 744 43.